ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои нав роӣ карданд ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳои хонаҳои имрӯза сар мешавад аз 50 000 сомонӣ ки бо ҳамирам арзон мекунам. агар шумо дар хамхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дошта бошен, марамат сурат маълумот шавад дар WhatsApp инбои экран буда ҳамин номерда роӣ кунен. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи шаҳри Ҳисор, аз территорияи шаҳри Бохтар, аз территорияи Кулоб ва инчунин аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон ва инчунин аз территорияи шаҳри Душанбе 4 квартираи фурӯшӣ ҳастанд ки аз райони Фирдавсӣ, аз райони Сино, аз территорияи Шомасуф ва аз дигар ҷо ҳастанд ки бо нархҳои арзон. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 163 сомонӣ. навор аст мекунем марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Юқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Ҳисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардаги то Данғара, Кулоб, Вусеъ, Фарход ва территорияи Калхозу обшим 25 ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. 1.5 камазе ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25 ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кулобай, Вусеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбеда оварда мерасонанд. ва инчунин дӯстон мошини майда ам доранд ки мошини майда кати рафта бурдтона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бур аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. марамат компанияка Юқуб ба шумо тавсия метиҳад аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. марамат албатта буртона роӣ кунед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Чиртак ҷои беҳтарина мега Соҳибош. шаҳри Ваҳдат деҳаи Чиртак хона полни проектҳои нав бо ғишти пухта. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад дӯстони азиз ки 3 дар хона дар боло ва дар поёншам бо хона аст. хона проектҳои хоб дуэтажа ҳастанд ки бо подвал, ошхона калидор ҳамаш кати. хона мегад нимаш мегад шкатур кадагасай, хоб монтаж кадагасай, полни худ бо ғишти пухта кати ва инчунин об свет ҳастай ва документошам мегад 100%. терезаҳои боло часпонда карда, терезаҳои пластикии сифатҳои баланд ва шкатурам кадагасай, бо монтажам кадагасай. хай баъзе корош мондагасай иша хитон мекунен. дастсрочно мегад хона фурӯхта мешавад бо нархи 460 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳиб шуда ки 24 соат кор мекунанд. шахсоне ки мехаред аз ҳамин рақамҳо бештар маълумот гирен. нашод сумошу мега арзон мекунем ки дар ин хона бениҳоят мега расходи калон шудагаса. мақсад ки проектҳои навай бо ғишти пухта гирдои хона мақсад бехош истемош кади хеле арматур кади битон монда мустаҳкам рехтага ҳастанд. проектҳои нав ки ё мақсад ки то умрта мақсад ин хонао местанд. даврӯза часпондагаса дарахтони мевадиҳанда ҳама чӣ дорад ва документшам 100%. марамат занг занем бо арзон ва муомила мекунам. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. дӯстони азиз, ба яка хона даракура ки сумуш тавраса хонаи фурӯшӣ мехаранд ки хонаи заминӣ аз территорияи Душанбе ё ки аз территорияи Ҳисор бошад. заминаш мега ai 6 сотиқ то 10 сотиқа боша мешавад. хонаи тайёр бошад ки мақсад ки зиндаӣ када шавад. нархошо мега аз 280 то 330 000 сомона боша мега мешавад ки мактаб мақсад духтурхона дар наздикиш бошад. агар шумо дамхали хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ё ки аз территорияи Ҳисор ҳамин хел хонаи фурӯшӣ дошта бошен, ин ҳамин рақамҳо дар нависен ё ки занг занен, ҳамин ака сумуш тайёра мехарад. аз территорияи Душанбе ё ки аз территорияи Ҳисор ai 6 сотиқ то 10 сотиқа. сумушон аз 280 то 330 боша мега мешавад. агар мактаб ва духтурхона дар наздикиш боша мега мақсад бо хела хубай. якта рақамҳои тисел Тоҷикистон кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия аст ки нашам кор мекунад. инашда WhatsApp доранд. шахсоне ки ҳамхали хона дошта бошед, марамат шумо занг занед ки нависен ҳамин хонаи шуморо ҳамин ака мехара беҳтарин сумуш тайёрай. марамат тамос гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар
температураи шарора гуфтагааст соҳибуш. Мақсад наздик ба Душанбе ба шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки 6 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, якта ошхона, баня, кухни, ҳоҷатхона, ҳамаш мега адилна ва дарахтони мевадиҳанда наздики лаби роҳи калон обсвет мега 24 соат ҳастад. Ва инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100%, ремонтҳои замонавӣ ҳамаш қоидави ҳастад. Хона бо ҳамаи чизи чораш, яъне ки 100% чиз дорад. нархи хона мегӯяд 520 000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, бо муомила мекунам ва шахсоне ки мехарид рақамҳои вавилон астад. температураи Душанбе шарора гуфтагааст соҳибуш. шахсоне ки мехарад нархашон мега бо мақсад муомила мекунем. хай рақамҳошон астад вавилон, метавонед занг занед. агар шумо тамомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, баромад рӯй кунем. мо ҳам реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, навора подписааш кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ. квартира ремонт дорад. духонага квартира аст ки дар панҷум ошӯна қарор дорад. 57 квадрати метр. боб се таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, телевизор дорад. хона беҳтарина мегӯяд мактаб, мағоза, дигар чо дар наздикии шаҳр. шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. агар шахсоне ки ягон маълумотш агар камбудӣ боша, нафаҳмида боша, рақамошона занг занем, шумода фаҳмонда метиҳанд. нархи квартира мега 257 000 сомонӣ аст. бо арзон мешавад ва рақамошон рақамҳои вавилон астанд. ин ҳами рақамҳо 24 соат кор мекунад. омада мегӯяд бинем мега мақутон шид, хай бо савдо мекунем. марамат занг занед. дӯстони азиз, ба шумо аз куҷо хонаи заминӣ, квартира, замин ки лозим бошад дар комментари мо нависем. агар мода пешкаш кардам, мо якум шумода рекламаш мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Кушониён, совхози Файзалӣ Дда, Дим Адлени, кӯчаи Ферма. хоб ҳамагӣ 9 сотиқ мегӯяд, 9 аз 15 мег қариб ки 10 сотиқ замин аст. хоб 6 дар хона дорад мега, хай бохтон аниқ мекунем. якта кухни, ванна бо комнатош отдельно, ҳоҷатхона, баня отдельно, яъне ҳоҷатхона, кухни, ванна отдельно, боз ҷои оғӯлхона, хоб ҳамин хел чизҳоам дорад. обсвет чанд мушкилат дорад, гирдаш полни ход маҳкам, дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 252 000 сомонӣ ки бо муомила мекунад. дар совхози Файзали дуюм Адленда. 9 сотиқ замин, 6 дар хона адеми. якчанд дарахтони мевадиҳанда дорад. шахсоне ки мехарид ягон маълумот хоҳем фаҳмида, рақамош аст мегафон кор мекунад. марамат занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, аз шаҳри Душанбе аст ки дар пойтахт дар райони Сино 32 микрорайон рӯпарӯи Моҳинав гардиши Профсоюз мобайнда мешавад, яъне ки ҷошҷои беҳтарин аст. якхонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад. 30 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хона мегӯяд бо тамоми чизҳояш фурӯхта мешавад. стиральни машина, шифонер, холодильник, телевизор, термиз, кухни, стол, қолин, парда, люстра, ҳамаша мегӯяд метарем. открити листиса ҷошҷои беҳтарина мекунад дар якум ошӯна. лабои намуд мегӯяд транспорт, мақсад ҳамаи намуд маршрут ба пеши домкатӣ мегзарад. нархи квартира мегӯяд 249 000 сомонӣ аст. бо конкретна харидор боша мегӯяд арзон мекунад. 249 000 сомонӣ. шахсоне ки мехаред, рақамошон дар поини видео аст, метавонед ки занг зада маълумотша гиред. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ аз температураи Душанбе. квартира қарор дорад дар райони Фирдавсӣ дар поини Корвон, кӯчаи Гравзавод. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад. 47 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. нови ремонт, новостройка, ҳамаш қоидави ремонтҳои замона. дӯстони азиз, 100%. духонага дуюм ошӯна 47 квадрати метр. термиз, унитаз, пунитаз, ҳама чизои лозимӣ уже часпондагӣ аст. квартира барои зиндагӣ тайёр аст. наздикиш дар мактаб, масҷид, бозори Корвон. нархи квартира аст 280 тай бардором муомила мешавад. 280 тай савдо дорад. шахсоне ки бисёр квартира хоҳиш мекунанд аз территорияи Корвон, ина ба шумо вариантҳои хуб
нақшам нарх қимат нест ва дар дуюм ошина ки вариантҳои хуб 280 та ина рақамҳои тиселшуна ина занг занем бештар маълумотро гирем фақат ба хотири меҳнатҳои мо лайкора гузорем ва навори моро подписаш кунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар территорияи шаҳри ҳисор дар шаҳраки шарорат деҳаи уртабоз гуфтага аст соҳибош ҷои хубуш дар мақсад ки об ва суел мегӯям мушкилӣ надорад. 2 сотиқ заминаи 3 дар хона кардага дӯстони азиз ки об ва свет мега пасиян аст даруни хонаҳо ламинат мақсад ремонт кардага аст гирдаш пол ниход маҳкам ва хоб ҳаст дар пеши хона мега канали обам мегзарад об дар пушти хона мега соҳибош ва якчанд намуд дарахтҳои навниҳолам боз пеши хона навес обшим хона тайёра нархаш мега 145 сомонӣ аст дӯстони азиз бо муомила мекунам ва шахсоне ки мегарем ина рақамҳои тисели соҳибшуна инами ахираш 51 10 номерои соҳибшуна хай агар кадом то ки номаъқул бошад на занг занем бо нашоти шумош мега муомила ва савдо мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстон аз территорияи шаҳри ваҳдат дар кӯчаи туграл гуфтага аст хопеши бозорчаи гулистон. 2 хонага квартираи дар 4 ошина қарор дорад 52 квадрати метр об свет ҳаст ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ дорад доми 4 ошина мега соҳибош ремонт дорад хай ҳамаш 100%. кухни пухни ҳамаш адена кришаш мегад мақсад ки условиёш мега 100%. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 275 сомонӣ ки боз муомила мешавад. 275 та шахсоне ки мегирам мега бо омада бинан арзон мекунем. хай бештари маълумотро аз соҳибашон гиред. дӯстони азиз шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои замини холӣ ягон мошин ягон аппарат ягон квартираҳои иҷора ҳамин хел рекламаҳо дошта бошед маромат пешкаш кунем мо рекламада мегузорем фақат дастгирии шумо муҳима лайкора занем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 3 микрорайон гуфтага аст соҳибош. 2 хонага квартира аст ки дар 5 ошина қарор дорад 50 квадрати метр боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва ремонтҳои замонавӣ квартира мегад ҷош хуба мега ва састани квартира мегад хуб таъмир дорад. нархи квартира мега 230 000 сомонӣ аст бо шахсоне мегирам мега бо муомила мекунам. 2 хонага дар 5 ошина 50 квадрат обсвет 230 000 сомонӣ шахсоне ки аз хуҷанд мехаред маҳрамат занг занед. дӯстони азиз аз куҷое ки хона замин квартира ки мехаред дар комментариё нависем мо дар видео оянда агар ёфтем шумода пешкаш мекунем. агар бозам такоша узри зиёд мехоҳем ба хотири меҳнатҳои мо лайкира занем фаромӯш накунем ва агар тонем ҳамин силикаи навори моро дар шиностон дар ҷуроатон ё дар рафиқитон ҳамин силикаша равон кунем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон бо нархи арзон аз территорияи шаҳри ваҳдат. хона қарор дорад дар маркази шаҳри ваҳдат дар деҳаи истиқлол гуфтага аст гардиши роҳда. 3 сотиқ замин маҳсул дорад ки дудар хона кардагӣ аст гирда атрофаш пол ниход маҳкам аст ва об светшам ҳаст. хона дӯстони азиз чӣ хеле дизайн хона сохтмонаш нопур аст мақсад рангу бор баъзе кораш мондагӣ аст бо инчунин анҷомхона ҳоҷатхонаи хечишам дорад. агар ягон мошинам боша мега ба мошинам алиш мекунем агар кадоме ки сумкати мега нархаш мега 50 000 сомонӣ аз шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлол нархи арзон сохтмонаш ба анҷом нарасидагӣ аст чӣ хеле ки дар навод дисем ба мошин алиш мешавад ё ки ба нархи хона ба сумкати 50 000 сомонӣ шахсоне ки мехаред маҳрамат занг занем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.